ҳодисае ки ҳоло шумо дар ин навор тамошо мекунед 28 апрели соли 1988 бо самолёти боинги 737 авиакомпанияи Aloha Airlines рух додааст. ин навор филми ҳуҷҷатӣ аст, дар асоси воқеаҳои воқеӣ ба навор гирифта шудааст. яъне ҳама ҳодисаҳое ки дар ин навор нишон додаем асоси воқеӣ дошта дар ҳақиқат рух додааст. фурудгоҳи шаҳри Хило, ҷазираи Гавайи 28 апрели соли 1988 соати 13:00 рейс Aloha Airlines тайёрӣ ба парвоз медид. ин самолёт бояд ки аз шаҳри Хило ба шаҳри Ганалулу парвоз кунад. парвоз тахминан 50 дақиқаро дар бар мегирад. самолётҳои авиакомпанияи Aloha Airlines ба масофаҳои дур парвоз намекарданд. танҳо ба масофаҳои наздик ва тез парвоз мекарданд. ин рейс парвози нуҳуми ин самолёт дар ҳамин рӯз ба ҳисоб меравад. мусофирон як ба даруни самолёт дохил мешуданд. ҳангоми дохил шудан яке аз мусофирон тасодуфан мебинад ки оҳани танаи самолёт, яъне корпуси самолёт каме сурох ва фарсуда шудааст ва ин ҳолат ӯро ба тарс оварда хавотир мекунад. лётчикҳо самолётро ба парвоз омода карда, соати 13:25 самолёти компанияи Aloha Airlines рейси 243 барои парвоз суръат мегирад. баъди парвози самолёт хизматрасонҳо ба мусофирон нӯшокӣ тақсим мекарданд. мусофирон яке газет мехонд, дигаре сканворд пур мекард. аммо мусофире ки сурохии самолётро дида буд ором шуда наметавонист. дилаш гувоҳӣ медод ки чӣ ҳодисае ҳоло рух медиҳад. мутаассифона гувоҳии дили ин шахс дуруст буд. баъди 20 дақиқаи парвоз вақте ки самолёт дар баландии 7300 метр қарор дошт чунин ҳодиса рух медиҳад. Что это было? Нам нужно его посадить. Мы потеряли давление. таркиши ногаҳонӣ 35 квадрати корпуси қисми болоии самолётро канда ҷудо мекунад. аз даруни самолёт тамоми ашёҳо ва ҷувздонҳои мусофирон парида рафтанд. лётчикҳо кӯшиш мекарданд ки бо диспетчерҳо ба алоқа баромада ҳар чӣ зудтар самолётро дар наздиктарин фурудгоҳ шинонанд. аз сабаби овози баланди шамол лётчикҳо якдигарро намешуниданд. Я возьму диспетчерскую вышку. Я не слышу тебя. хунукиву суръати баланди шамол ва норасоии ҳаво барои мусофирон бениҳоят хатарнок буд. ҳатто мурдани инсон дар ин ҳолат мумкин аст. мусофирон ҳаракат мекарданд ки ба воситаи таҷҳизотҳои нафасдиҳанда нафас гиранд, аммо тамоми системаи ин таҷҳизотҳо канда шуда ҳаво намедоданд. лётчикҳо кӯшиш мекарданд ки самолётро ҳар чӣ зудтар аз баландии 7300 метр то баландии 2000 метр фароранд, то ин ки мусофирон озод нафас гирифта тавонанд. вақте ки корпуси самолёт канда шуд, қисми пеши самолёт тахминан 1 метр поён рафта каҷ шуд. мусофирон дигар дида наметавонистанд ки дар даруни кабина лётчикҳо ҳастанд ё умуман онҳо зиндаанд ё не. қисми пеши самолётро фарш, яъне поли самолёт доштааст. агар каме дигар вазн ё фишор зиёд шавад, самолёт ду пора мешавад. лётчик бо диспетчер суҳбат мекард, аммо аз сабаби овози баланди шамол намешунид ки диспетчер чӣ мегӯяд. наздиктарин фурудгоҳе ки онҳо метавонистанд самолётро шинонанд дар шаҳри Кахулуи қарор дошт. фурудгоҳи Кахулуи дар як ҷойи номувофиқ ва ноқулай қарор дошт ки барои самолётҳои соз ва дуруст нишастан душвор буд. акнун ин самолёти порашуда ва нозук дар ин фурудгоҳ нишаста метавонад ё не, худо медонад.
вақте ки лёчикҳо самолётро то баландии 3000 метр фароварданд, барои мусофирон нафасгирӣ осон шуд ва лёчикҳо ҳам тавонистанд бо диспетчер алоқа баромада суҳбати якдигарро фаҳманд. Мы разгерметизированы. Объявляем чрезвычайное положение. Алоха 243. Доложите о своем местоположении. Мы немного восточнее пункта Маккена. Снижаемся с высоты 3300 метров. Запрашиваем разрешение на посадку в Мауи. Запрашиваем аварийное оборудование. вақте ки лёчик ба диспетчер тамоми ҳолатро фаҳмонд, диспетчер ба сӯхторхомӯшкунон ва ёрии таъҷилӣ хабар дода, дар фурудгоҳ ҳолати фавқулода эълон кард. то расидан ба фурудгоҳ тахминан 10 километр масофа мондааст. чӣ қадаре ки самолёт поён мефаромад, ҳамон қадар вазнинӣ ба корпуси самолёт зиёд мешуд. лёчикҳо метарсиданд ки аз сабаби вазни зиёд ҳар лаҳза метавонад самолёт ду пора шавад. вақте ки ба фурудгоҳ наздик шуданд, командири самолёт ба ёрдамчии худ фармон дод ки чархҳои самолётро кушояд. ёрдамчӣ чархҳоро кушода мебинад ки чароғаки чархи пеши самолёт дар намегирад. ин маънои онро дорад ки чархи пеши самолёт кушода нашудааст. ин як ҳолати даҳшатнок буд барои лёчикҳо, чунки агар самолётро бе чархи пеш шинонанд, ҳангоми бархӯрдан ба замин самолёт пора пора шуда тамоми мусофирону лёчикҳо ба ҳалокат мерасанд. лёчик боз як бори дигар месанҷад, аммо чароғаки чархи пеш гирён намешуд. ин ҳолатро лёчик дарҳол ба диспетчер мерасонад. вақте ки самолёт ба фурудгоҳ наздик шуд, сӯхторхомӯшкунон ба воситаи дурбин диданд ки чархҳои самолёт ҳамааш кушодаанд, аз он ҷумла чархи пеш. ин хабари хушро диспетчер дарҳол ба лёчикҳо расонид. маълум шуд ки танҳо чароғаки чархи пеш аз кор баромадааст. худи чарх бошад дар ҳолати кушода истодааст. самолёт сония ба сония ба замин наздик мешуд. тарс ва ҳаяҷони мусофирон зиёд шуда, худро барои марг тайёр карда буданд, чунки медонистанд ҳангоми бархӯрдан ба замин самолёт метавонад пора пора шавад. ниҳоят лаҳзаҳои ҳасос. хушбахтона самолёт бо муваффақият фуруд омад. хурсандии лёчикҳо ва мусофирон ҳадду канор надошт. дар ин ҳодиса як нафар аз хизматрасонҳо, яъне стюардесса ба ҳалокат расид. ҳамагӣ дар ин самолёт 95 нафар қарор дошт. табибон ба мусофирони захмбардошта ёрии аввалинро мерасониданд. хубии кор дар он буд ки ҳангоми таркиш ва ҷудо шудани корпуси самолёт ҳамаи мусофирон тасмаи бехатариро баста буданд. агар чунин намебуд, албатта ки шумораи фавтидагон зиёд мешуд. хизматрасоне ки ба ҳалокат расид, ҳангоми канда шудани корпуси самолёт дар роҳрави даруни самолёт ба мусофирон хизмат мерасонид. аз ҳамин сабаб дар баробари канда шудани корпуси самолёт, шамоли сахт ва фишори зиёд ӯро аз даруни самолёт ба берун партофт. гурӯҳи наҷотдиҳандагон дар ҷое ки таркиш сар зада буд, давоми 10 рӯз ҷасади он стюардессаро кофтанд.
аммо дар баробари ҷустуҷӯҳои зиёд ҷасадро ёфт накарданд ва ӯро гумшудаи бедарак эълон карданд. экспертҳо ва комиссияи махсус тафтишот бурда аниқ карданд, ки сабаби ин ҳодиса фарсудашавии оҳани самолёт мебошад, яъне ки авиакомпанияи Aloha Airlines ин самолётро аз ҳад зиёд истифода бурдааст. бар зами кӯҳна ва фарсуда буданаш дар як рӯз зиёда аз 10 рейсро ба анҷом мерасонид. авиакомпанияи Aloha Airlines барои дағалона вайрон кардани қоидаҳои авиатсия ба ҷавобгарии калон кашида шуд. дӯстони азиз, агар видео ба шумо махкул шуда бошад, обуна шудану лайк монданро фаромӯш накунед ва ин канали нави моро дастгирӣ кунед ва мо аз тарафи худ кӯшиш мекунем, ки барои шумо видеоҳои босифат пешниҳод кунем то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.